нафароне ки дар Федератсияи Русия қарор доранд ва мехоҳанд ки рақамҳои телефони мобилиашон 488 7 1 ё ин ки 0101 ё ин ки 0202 бошад, хулас рақамҳои деву надошта бошанд, метавонед ба рақамҳои рӯякнамуда муроҷиат кунед ва 20% пули шумо ба хайр хоҳад рафт. ассалому алайкум ба ҳама бародарон, падарон ва модарон. Бародарои азиз, тӯли 4 сол мешавад ки шукронаи Аллоҳ дар ютубем ва тӯли 4 сол мешавад ки бо дастгири якдигар зиёда аз 1000 нафар оила, зиёда аз ҳазорон нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандое ки берун аз ҷумҳурия бародарои азиз дастгирӣ кардесем. Ҳамаи анами коре ки шумо дар тӯли 4 сол диден ва бисёриё дар ҳаққи ма дуо мекунен, гарчанде ки кора шумо мекунем ва маблағгузория шумо мегирем ва бо худи шумо дар ҳаққи ма дуо мекунен ва бениҳоят хубай ва бениҳоят лаҳзаҳои хуб буд ва ман ҳамаи шумо миннатдорам ки анамақа сол, анамақа рӯз кори хуби мара хуб қабул кардем, бади мара хуб қабул кардем ва бида нафарое ки мақсад умуман моро қабул накардан ва ба ҳар ҳол медиромадан ҳамаи видеонаваромона тамошо мекардан. Ҳаматонда раҳмат. Чӣ бародарои мисол ҷонии ма будан, таҳти дил ма дастгирӣ мекардан, чӣ бародарои душманои ма будан, бародаро ҳаматонда раҳмат. Нафарое ки шумо мебинед, шумодам раҳмат, чунки мақсад шумоам набошен, шояд ман такаббур шам ё шояд ман нафаре бишам ки дар ҷомеа зараровар, барое ки шумо камбудиҳои мара мегӯед ва ман пай ислоҳш мешам. Ба хотири ҳамин будани шумо дар творчествои ма, дар пешравии ма мақсад саҳми хуб мегузорад. Ба хотири ҳамин шуморо раҳмат мегӯм ва бародарое ки дастгирӣ карден то имрӯза ки мо зиёда бозам мегӯм, такрор мекунам, ҳазорон оиларо соҳиби як луқма нон кардем, чӣ дар дохили ҷумҳурӣ, чӣ берунаи ҷумҳурӣ, ҳамаи ва ҳамаи ёро сабабгораш танҳо шумо будед ва ман як нафаре будам ки байни хайрдиҳанда ва хайргиранда ман миёнарав будам ва ба хотири ҳамин бародаро имрӯз 27 март ҳамин рӯз иборатан мо дигар барои ягон кас збор намекушоем ва барои ягон кас мо наметавонем дасти кӯмак дароз кунем, ба хотире ки имрӯз анами вабо, анами беморие ки имрӯз тамоми дунёро фаро гирифтагия бародари азиз ва нафарое ки мора мақсад спонсорӣ мекунад, бигем мора дастгирӣ мекунад, он нафаро зиёди нафаро бигем дар Федератсияи Россия қарор доранд, айни ҳол ва ё худшон дар мушкилӣ ҳастанд ва худшон айпаи давода ва ҳалли мушкилии худшон ки ҳастанд. Ба хотири ҳамин мо наметавонем дигар збор бикушоем ва мо сабр мекунем, тоқат мекунем то ки анами вабо ё анами беморие ки имрӯз тамоми дунёро фаро гирифтагия бартараф шавад ва ҷомеа ором шавад ва ҳама ба кор шурӯъ кунад ва дунё ба чарх задан шурӯъ кунад ва мо иншоаллоҳ бо кӯшиш мекунем ки кормона сар кунем ва то ором нашидан, то ҷобаҷо нашидани мардуму давлат дигар ҷо мо дигар барои ягон кас мутаассифона наметавонем ки збор бикушоем. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳамун бародарои мо худшон ҳозир дар мушкилиан, дар проблеман ва имрӯз ва ё худшон эҳтиёҷ ба кӯмак доранд ва мо то ҳадди имкон бояд ва ёро кӯмак кунем, нафарое ки имрӯз дар муҳоҷирати меҳнатиянд. Ба хотири ҳамин бародаро зинда бошен ва анами збори анами хонае ки ҳозир ман шумо нишон додесам бародаро ва иҷаша мақсад маҳкам мекунем боло шав гирдатор шаки штоби шамол памол надроя. охирон бор аз шумо бародарои азиз, ҳар нафаре ки хоҳиш дорад анами хонаро ба итмом расонем бародаро ва ба ҳамин тамом ва мо кӯшиш мекунем ки барномаҳои хуб пешкаши шумо бикунем ки шумо зиқ нашавед ва бидуроен дар канали мо видеои моро тамошо кардан мегирем то ором шидани анами дунё. Ва вақте ки мо видеои анами бародарам мемондем, бисёриё эрод мегирифтанд, бисёриё мегӯянд ки хона ту чӣ ба ин хел бадвои масоз кардӣ бародарои азиз. ҳамин мардак ама дар ҳамаи видеоам гуфтам ки ё вақт шуда шароитошон хуб буд ва ҳеҷ вақт бовар намекард ва аҷдад намекард ки як рӯз зиндагӣ бо чархи фалака бо тоб мехӯрад ба намхел рӯзо мезанад ва ин мардак хонара
деворша то ба кришара қариб бигем худаш бардоштагӣ буд ва мо хостем ида криша бизанем ва шикатур кунем ду дар хонаша ҳадиақал қати ҳамому ҳоҷатхонаш битем ки дар ҳамонҷа зиндагӣ карда бишава ва бисёриҳо менависанд ки ӯ криша ӯ қадара ҳай криша ӯ қадара бародар мақсад чӣ кор кунем ва дар ҳамун замине ки ҳамун бародар дора бояд хона минимум дуэтажа бардошта шава ва мо дуэтажа хонара накардему ҳамун кришара камтар баландтар кардем ки ба монанди дуэтажа битова ва пага ҳами бародар дар мушкилӣ нашава ва биёем бародаро як бори дигар охирон бор аз шумо хоҳиш мекунем ма ба ҷои анаму мардак ма аз шумо хоҳиш мекунем биёен як бори дигар 10 рублия 20 рублия фарқ надора 5 рублиам якҷоя ҷамъ кунем ана ин бародарам мушкилиша ҳал кунем ва ма охирон бо видеое кардам ҳамагӣ 7000 рубл шуд бисёро менависанд ки мо ида хайр намекунем ва ида хайр дуруст намешава охири хона соз кардастем ва анами кара чӣ қадар пуле ки ҷамъ шуд ва мо сохтмона то куҷора мебарем чанд қадар зури мо мераса мо анамо қадара видео мекунем баъди шумо пешкаш мекунем ки бародаро то ин инҷара мо овардем расондем ва дигар зури мо нарасид бародаро бозам як бор дигар мегӯм худтона эҳтиёт кунед зинда бошен карантин дар Россия эълон кардагиянд шумо ҳам саблюдат кунед ҳами чиза ай пайш бишен ай хона берун наброен як ҳафта ним ҳафта сабр кунед иншоалло ҳамаш хуб мешава падар модаротона занг бизанед зану фарзандотона хавотир нашаванд ба хотире ки ҳар рӯз дар телевизора ишон метавонед инҷа дар алҳамдулилло дар ватани мо неста ягон кас оли то имрӯза мушоҳида нашуда ва худо аҳ нашава но барои шумо падар модаротон переживат мекунанд ва барои шумо мақсад фикри шуморо мекунанд ба хотири ҳами намонем ки падар модар ай фикри зиёд мақсад ранҷ бикаша худтона эҳтиёт кунед саломат бошен зинда бошен ҳазор раҳмате ки то ин ҳамақа вақта бо мо будед.